простатит шуморо ғам медиҳад, хунукзадагӣ ё шамолзадагӣ доред? Фоизнокиятон паст аст, мардонагӣ заиф шудаасту ба мисли пештара нест. Ба шумо як доруи пешниҳод мекунем ки ҳам 100% гарантӣ дорад ва ҳам сертификат дорад. Ин маънои онро дорад ки ин дору 100% аз ташхис гузашта ба организм ягон зарар надорад. таркибша мегем. Ин дору аз равғани чормағзи греки, гвоздика, женчин ва асали табиӣ тоза тайёр шудааст. хубии ин дору дар он аст ки муҳлати ҳамхобагиро дароз мекунад. микробҳои дарунаро тоза карда ба шумо лаззати нотакрор мебахшад. доставка ба ҳамаи шаҳрҳо ҳаст. барои заказ кардан ба мо нависед ё дар ҳамин видео лайк монда дар комментария шифо нависед. мо ба шумо дар алоқа